Салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаи саломатиё хубай духтарако бозори Корвон омадагием тарафи пажарка дим дарвоза магазин рақами 108 аз иҷа ма бисёр навор дорум аллакай муштариёи хучона доранд интизоранд ки боз ҳам новинка ки омад мо пешниҳод кунем марамат 108 магазинда новинкаҳои беҳад фасон омадагай киртора бинен чӣ хушрӯ ҳамаш вариантҳои тобистона беҳад качествои нағз мана бинен чӣ фасон 350 сомон ино ҳамаш кори дастиян размерошон беҳтаринай размерои баталай гӯем мешава мана ҳам размерои майдада мешава ҳам размерои калон аз амино ваёи хушрӯ доран расветкаҳои фасон доран ира бинен кирпичниша баъден амино диден ҳамаш кори дастӣ қисми қафош ябонишон диден қафошам ҳозиманишон духтаракои азиз хоҳен агар ки рӯтон саб сафед шава бе доғи рӯ бе маршинка гладки ранги пластмаси фасон шава пас инами хоҳаракда бинависен шумора бо ширкати атомӣ шинос мекунад корейская косметика яй беҳтарин маҳсулотҳо дорад духтаро чӣ барои маршинка чӣ барои доғи рӯ чӣ барои мисол афтидани мӯи сар инчунин ҳар хела биодабавкаҳо дорад барои саломатии мо ки беҳтаринанд инчунин духтарако коргар дар кораи ширкат шумо метавонед ки дар хона нишаста харид накарда соҳиби маош бигардед дар иҷа хариди беҳуда нестай дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед тамом вале ҳар 2 ҳафта маош мегиред инами чекҳои маошҳои духтарои тоҷики мояй ба наздикӣ дар тоҷикистон ҳам кушода мешава ширкат барои ҳавай духтарако нависен регистратсия беплай обучения беплай шумо аз звания намеафтен убале ки шумо мекунед духтарако аз убали шумо намесӯза хулас ҳам ширкат беҳтаринай ҳам маҳсулотош беҳтаринанд ҳам условияи коршон яке аз условияҳои беҳтаринай марамад инами хоҳаракда бинависед бо маълумоти бештара аз хичон мегирен чӣ тавре ки гуфтум хариди ҳармоҳа нестай хариди мисол маҷбурӣ нестай хариди дигару дигар нестай барои авай дер накардан нависен духтарако боварӣ дорум маъқултон метун бинен диден аз қафоша манам хел реглан омадагай беҳад хушрӯча и модела бисёриё мепирсанд варианти туркию дубайш буд мана марҳамат варианти арзонтарша бо пешниҳод кардастиян метавонен биёен аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен паплинаш паплини белмандояй турецкий паплини белмандояй материалаш ина расветкаша бинен аз сиё ҳам дора аз анахи электра ҳам дора беҳад расветкаҳои фасон дора бо биёен хитон бинен боварӣ дорум качествоаш маъқултон мешава ана баъдан ин модело дахотиртон боша шарфоша ма шумода нишон дода будам аз ин модашдагиай иҷада кирташа овардиян диден инам хел сангчадор марҳамат киртош 350 сомон ҳамаш паплинакҳои белмандои туркӣ расветкаҳои беҳадам хушрӯ дора мана расветкаша бинен чӣ қадar расветкаҳои фасон размерои чӣ хеланд ҳамаи размеро ҳастай тамошобино ана бори новинкаи расветка размер ҳамаша меёбен биёен ана баъданай қисма бинен духтарако ҳам қакиртои хушрӯ вардаган ҳамаи ҳамино ваяй паделкои 1300 сомона ипекояй лекин дар анамхе купрои мисол итальянка бромадагиай беҳад хушрӯча 350 сомон расветкара бинен духтаро ҳамқа материалш хушрӯвай обда намедромадай и материал як бор бо биёен хитон ай пеш бинен духтарако ба метонен ки интихоб кунен мана беҳад расветкаҳои фасон размеро ҳамаш ҳастан ин материалш бомада маъқул шид хушрӯи ба духтарако бо биёен як бор бинен ҳамин аз ҳамин нуқтаи савдо ма 1300 маша ҳамин моделора нишон дода будам купрора аҳози бошад ина варианти арзонша овардагиян метавонен омада тамошо карда интихоб кунен ҳамаи ҳамин 350 сомон иша бинен иша иш хушрӯвай и рангша и ранги дигариш хушрӯвай хулас беҳтарин варианто дар магазини рақами 108 иҷа борои дубай туркия баъд аксияҳои тез аксияҳои нағз мегзарона аллакай муштариё медонанд аз ин тараф бесте баъд духтарако медонен киртои кондитсионер мепирсиданд киртои кондитсионер омадагиай мана бинен ҳамаи расветкаҳои киртои кондитсионер омадагиам қа хушрӯ ина ёям 350 сомоная мана бинед сангчои тоза материал беҳтаринай ира шута мепӯшанд ҳичи намешава ана баъд бо инаи гулошам нишон метиҳанд нигоҳ кунед духтаро
беҳад гулои хушрӯ дора. Мана иглшам аҷоибот. Мана инаишам хушрӯ, фасони бад. Мана ино ҳамаш навинка размеро ҳастай духтарако. Ба ҳазур биёен размеротона интихоб карда харидорӣ кунен. Ина қафогиша бинен чӣ хел гули фасонай. Аҷоибот гули хушрӯча. Ина марҳамат духтарако. Ай периш нишон тиём. Ами кондитсионера духтарако шуста мепушед, на рангаш дига мешавад, на мисол обда медроя. Бисёр ҳам паплини хушрӯвай навинка. Бисёриҳо мепурсанд. Ана баъдан ай моделора размер пурсидед, сета рангай. Диден ай ҳамаш размер омадагиай. Иёям ами 350 сомон. Мана иношам 350 сомон. Ина диден ҳамаи ҳами размер омадагиай. Расветка омадагиай. Ино ина ё гулшон диден дига хела ина новинка. Ҳам сиёҳуш ҳастай. Ма ҳам сабзаш. Инам 350 сомон. Иқа хушрӯане бо ин модело. Мана ҳоҷаҳо бисёр мепурсанд барои равзана рафтан. Сабз, мана ҳам сабз, ҳам сиёҳ аз ҳамин модел омадагиай. Диден ина сабзаш, мана сиёҳуш. Барои хел пӯшиданам хушрӯ. Ягон ҷо рафтанам. И обда намедромадай духтаро. Мана 350 сомони паплини белмандои туркӣ кати тайёр шудагиай духтаро. Марамат биёен интихоби кирта беҳад бисёрай имрӯз. Бор нав омад. Дарав шумо навор гирифта нишон додем ки то ин ки омада размеротона биёвен. Ана баъдан бо ҳаст аз ин тараф новинкаҳо. ҳозир иношам нишон метам. Тамошобинони азиз, баъдан намихе кардиганои оригиналша овардагиам. 350 сомон. Баталай размерои калон. Марамат бо биёен айпеш хитони як бор бинен, муқоиса кунен, баъд метонен харидорӣ кунен. Мана ду тарафа ира ҳам мешава аз тарафи гулдорш, ҳам аз тарафи сиёҳуш мисол мепӯшен. Беҳад расветкаи хушрӯ дора, узорҳои фасон дора. нигоҳ кунен. Ана иш ҳастай. Ана баъдан хеле паплиниё ҳастай. Ино размерои баталан, размерои калони хушрӯ. Баъд нигоҳ кунен инҷо сангча доранд. Иноям варианти вайш оригиналаш марҳамат. Иам 350 сомонай бо арзон мешава. Ай пеш биёен духтарако. Вариантои беҳад хуб. Ҳам кирта буре мешава юра пӯшен, ҳам боло пӯш буре. Ана баъд инаи моделои киртара биненам қа хушрӯчаян духтаро. Материалшонда гап нест. Мана қафо бравкиҷон. Ина нигоҳ кунен. Чӣ хел хушрӯчай нархаш? 400 сомонай ира бинен охе. Качествашда гап нест дар ҳақиқат ҳам. Баъд размерош беҳтаринай. Ино ҳамаш сангчай. Ина материалаш дубайский тоза будай диден. Мана паплинакои сабука ки хушрӯ. Хулас биёен як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи пажарка, дуюм дарвоза, 108 магазин. Ина диден, ина миёям духтарако ҳамаш нархошон 400 сомонай. Мана 400 сомон бо биёенай пеш бохтон бинен. Касе ки оптови мегира, оптови ҳам доран. Биёен оптовишон бо арзонай. Анай узоршам хушрӯвай, иглам бинен духтарако, ҳам қафасонак. Мана баъд бо якта сирхи дига дора. И сирхша бинен, ҳам материалаш хушрӯ, ҳам фасонаш. Мана нархшон 400 сомони духтарако. Материалшон беҳтарин. ҳатман омада айпеш борошона тамошо кунен. Озиҷада бо дига моделҳои туркиям ҳастай. Инаминоям аз амо турецкиҳои 1000 чанд сума копия кардагиян. Бинен фасонишона. Ино чанд сум? 550 сомон. Материалошон хушрӯи бадан. Бо як бор биёен хитон бинен, баъд бо мебинен. Ина иша бинен бу чӣ хел фасонаш хушрӯа. Духтуш духтарако. На ҳам материалаш фасонай, ҳам духтуш аҷоиботай. Мана беҳтарин вайшай фасоншай. ҳатман биёен духтарако. Кадом моделе дар корайтона ҳозирашда бори новинка ки ҳастай. Ҳама намуча меёбен. ира бинен. ин моделҳоям будай. ё чанд сомон? Ана ин моделҳои 400 сомона. Мана туркӣ бо иёш. Як бор духтаракои хушрӯ. Размеро ҳамаш ҳастай. Як бор биёен бори новинкара айпеш хитон тамошо кунен, баъд метонен ба ҳазур интихоб кунен. Инчунин дар ин нуқтаи савдо немхе ба гизои оригинал ҳастай, вишивкадор, ҳам сафедаш, ҳам инахе расветкои ҳархелаш. Ино чанд сомон?
380 сомон турецкий ба гизора кардагиан. Ина сафедоша боша 500 сомони подкладдори фасонай. Ина ин тарафа бинен ҳамаш ина исо куртои туркӣ. Абайҳоро арзон кардагиан. 400 сомон абая, 400 сомон абая. Марамад ина кадом меша ки мегирен биёин абаяҳошонам аксияи беҳтарин рафтистай. Инчунин пояфзолои хушрӯи турецкӣ доранд. Марамад касоне ки пояфзол гирифтаниян ҳатман биёен. Ина инора 300 сомон кардагиян. Ира бинен турецкӣ тоза. Бинен чӣ хел фасонакан. Ина инош чанд сом буд? 450. Ина ино 450 сомон машҳурая. Ина бинен чӣ хел фасонакан. Ана баъд ина инош чӣ? 300 сомон. Ина ин модело ира бинен хушрӯчаи бисёриҳо мепурсанд. Ҳамин намудора марҳамат биёен 350 сомон. Исо 250 сомон. Диден турецкий тараф ҳамаш 250 сомонӣ. Бо омадаи пешхутон бинен духтарако боварӣ дорум маъқултон мешава. Качествои беҳтаринанд.